салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Рафтем. оғоз мекунем аз як наворе ки ба қавле мисли вирус саҳифаҳои маҷозиро ҳазф кард. ин навори рақобати бидуни нақша ва берун аз актагони ду ситораи машҳури инстаграм ҳасбуллаҳ бо тахаллуси ҳасбик ва лидери инстаграми тоҷик абдурозиқ буд ки ҳоло дар дилхоҳ шабакаҳои маҷозии дилхоҳ мамлакати дунё чарх мезанад ва аллакай зиёда аз 10 миллион лайк ҷамъоварӣ кард. ҳасбуллаҳ ва абдурозиқ гумонам ҳамчун меҳмонони фахрии мусобиқаи UFC 267 даъват шуда буданд ва ғайри рақобатҳои муҳташами ин марҳилаи рақобатҳои UFC онҳо мавриди диққати ҳамагон қарор гирифта буданд. гап сари он аст ки абдурозиқ дар ин марҳилаи рақобатҳо тарафдорӣ аз Ислом Махачеви чеченӣ накард ки кавкозӣ бо Дэн Хукер андари майдон шуд. ба нақли ҳасбуллаҳ ҳамсояи Ислом Махачев аст ва ӯ ҳеҷ гоҳ дар тими худ абдурозиқро ҷой намекард ва сарояндаи моро мебоист аз Дэн Хукер ҳимоят намояд. Дэн Хукер пеш аз оғози рақобат дар нишасти матбуотӣ гуфт ки абдурозиқ дар тими ман аст ва аллакай мо бо ӯ дар толор тамрин ҳам кардем. абдурозиқ роҳи дурустеро дар пойгаи аспҳо интихоб кард. абдурозиқ бо ман аст ва ҳасбуллаҳ аллакай интихоби худро кард, гуфт рақиби Ислом Махачев Дэн Хукер. орзуи абдурозиқ ва ҳасбуллаҳ ниҳоятан ҷомаи амал пӯшид ва онҳо ҳамчун меҳмонони шоми рақобатҳои 267 UFC дар ҷазираи муҳорибаҳо даъватӣ буданд. он ҷо ба қавле пуштибонҳои ҳасбик зиёданд ва он шонси бештар барои машҳур буданро дорад. ин буд ки баъди ғолибияти Ислом Махачев бар Дэн Хукер, Ҳабиб Нурмагомедов ҳасбуллаҳро болои шонаҳои худ бардошту гирди актагон чарх зад ва аз ҳама чизи асосии иштироки онҳо дар ин маърака бархурди ногаҳонии онҳо буд ки ҳоло чӣ гунае гуфтем ин навор мисли вирус дар галактикаи шабакаҳои маҷозӣ чарх мезанад. маълум аст ки ба абдурозиқ шикасти Дэн Хукер писанд наёмад ва ӯ хулоса баровард ки ба торҳои асаби ҳамтои худ аз ҷониби муқобил расидагӣ кунад. дар навор маълум аст ки корро аввал абдурозиқ шурӯъ кард ва вақте ҳасбуллаҳ ба абдурозиқ дарафтод кулли мухлисони минбар доду фарёд мезаданд. ин фарёдзаниҳои мухлисон дар гӯш бештар аз рақобати Пётр Ян ва ё Ислом Махачев садо медод ва одамони дар атроф буда монеъи ҷанҷоли онҳо шуданд. зери ин навор шаҳрҳо беохиранд ва ҳар касе дар мавриди онҳо назари худро дорад, вале мақсад ин аст ки ҳоло абдурозиқ ва ҳасбуллаҳ дар фазои варзишу шоу-бизнес мавқеи хуса доранд. ба қавле гапу калочаи онҳо то машҳуртарин роҳбарони ташкилотҳои размӣ рафт ва ин ҷо метавон Дэйна Уайтро мисол овард ки дар ин шом ҳам бо абдурозиқ ва ҳам бо ҳасбуллаҳ вохӯрии сарироҳӣ дошт. ӯ баъдан дар мавриди ҷанҷоли бачаҳо гуфт ва назараш ин аст: рақобати сарироҳии онҳо аҷиб буд. намедонам барои чӣ гапҳо миёни онҳо гурехт. шояд онҳо ба ҳам шабоҳати қарин доранд. ин тиҷорати дурушт аст, гуфтааст Дэйна Уайт. ҳоло иштироки онҳо дар ин марҳилаи рақобатҳои UFC ба пуррагӣ вориди саҳифаҳои шабакаҳои маҷозӣ нашудааст, вале вақте онҳо он ҷо буданд, пас саҳифаҳои худро пур хоҳанд кард. ба андешаи ман инҳо акнун рамзи навини маъракаҳои варзишии фароҷаҳонӣ гардиданд. фақат майдонҳои пурҳашамати футбол монд ки гумонам наздик аст онҳо меҳмонони фахрии кадом як бозии муҳими Лигаи Чемпионҳо шаванд. вақте дод намепурсад бачаи ки ҳастӣ, аз як деҳаи ғиждарваи панҷакен то майдонҳои пурҳашамати UFC. ин аз поку пиил машҳур шудан. баъзе журналистои мо сароянда ҳам шудан нашуд. хави Эрнандес миёни дуроҳаи фаъолият беинтихоб монд. яксу шайхҳои Қатар ба ҳеҷ қимате ӯро аз даст доданӣ нестанд. сӯи дигар кулбаи вайронааш муҳтоҷи дастбакор шудани Хави аст. ягона номзад барои курсии сармураббигии дастаи Барселона, Хави Эрнандес то ҳол хулосаи дақиқи худро набаровард ки воқеан ӯ ин курсиро соҳибӣ мекунад ё на. гап сари он аст ки Хави хостори аз ҳад бештари кор бо Барселона аст, вале он ҷо моликони дастаи Ал-Сад маҳдудиятҳои зиёде гузоштанд. то дирӯз ҳама интизори он буданд ки Хави шояд ҳамин дақиқаҳо ба Барселона биёяд, вале сомонаи расмии бошгоҳи қатарӣ ин умедҳоро дар як фурсати кӯтоҳ аз байн бардошт. дирӯз сомонаи расмии бошгоҳи Ал-Сад иттилоъ дод ки Хави бо дастаи Ал-Сад шартномаи дусола дорад. ӯ ҳоло ба тамом пайи кор бо дастаи Ал-Сад аст ва бозиҳои муҳиме моро дар пеш аст ки бо кӯмаки Хави бартараф хоҳанд шуд. ин иддаои қатариҳо маънои онро дорад ки бо хабарҳои дурӯғ сари мухлисони ҳайати умумии бошгоҳ
бозгоҳро ба қавле гиҷ накунед. қаблан хабарҳо буд ки хави аз баҳри ҷубронпулӣ ва боқимондаи маош гузашт ва хоҳиш кард ки барои ба Барса рафтан ӯро иҷозат бидиҳанд, вале барои тоҷирони қатарӣ гумонам пулу пайса ҳеҷ аҳамияте надорад. аз ин рӯ ба иттилои манбаъҳои мӯътамад хави ду бозии дигари Ал-Садро ба сифати сармураббӣ пушти сар мекунад ва баъдан гуфтугӯро дар мавриди баргашт ба Барселона идома медиҳад. ду бозии дар пешистодаи дастаи Ал-Сад то 20 ноябр хотима меёбанд ки ин фурсати хеле дароз барои Барса хоҳад буд. хави аҷаб як девонае будааст. мушкилотҳои феълии Барсаро хави яксу агар Мессиву раҳматии Йохан Кройфро ки биёред ҳал карда наметавонед. донотарин футболбози дастаи Манчестер Юнайтед Пол Погба баромад. медонед барои чӣ? чунки мехоҳад аз ин даста ҳарчи зудтар биравад. ин дар ҳолест ки Манчестер Юнайтед ҳамакнун мавриди диққати ҷаҳониён қарор гирифт. то омадани Криштиану Роналду як кас парво надошт ки МЮ бой медиҳад ё мебарад. акнун ки ин даста мавриди диққат аст, барои Сулшер ва кулли бозигарони даста мушкил хоҳад буд ки аз ин вазъияти нохуб чӣ хел мебароянд. умед набандед ки Сулшерро аз даста ҷавоб медиҳанд. барои оилаи глейзерҳо натиҷаи бозӣ ва мавқеи он муҳим нест. муҳим он аст ки он ҷо Криштиану бошад. хулос баъди 5-0 аз Ливерпул ки Сулшерро ҷавоб надоданд дигар гап нест. ҳоло акнун миёни шарти ё мо ё Сулшер қурбоншавиҳо оғоз мегарданд. аввалин нафаре ки даст боло карду ба рафтани ҳарчи зудтараш аз даста садо баланд кард, ин ҳимоятгари фаронсавӣ Пол Погба мебошад. Погба аз раҳбарияти бошгоҳ хостааст то дар трансфери зимистона ӯро ба фурӯш гузоранд ва он чӣ ки худи Погба мехоҳад, ин баргашт ба дастаи Ювентус ва ё дар сурати амалӣ нашудани трансфери ӯ ба дастаи Туринӣ варианти дигар Реал Мадрид аст ки замони Зидан ду пой дар як мӯза ӯро мехост. хулас ба куҷо рафтанаш муҳим нест, вале аз дастаи МЮ ҳарчи зудтар халос шуданаш ба қавле гапи калон аст. суолҳо: чаро Погба меравад? чӣ мушкиле аст ки ӯро нороҳат мекунад? хулас ин суолҳое ҳастанд ки бояд матраҳ шаванд. аммо барои ҳама аҷибаш ин аст ки Погба Реалро ба қавле план Б мондааст. агар ба Ювентус нашуд, хай баъд ба Реал меравад. як бародари аҳли мухлисини дастаи Реал дар Париж аҳволаш хуб нест. гапсари собиқ капитани дастаи Реал Серхио Рамос меравад. футболбози испанӣ аз замони гузариш ба дастаи ПСЖ умуман ба майдон набаромадааст ва ин набаромаданҳои тӯлонӣ боис гашт то моликони дастаи ПСЖ ин мавзӯъро дар шӯрои раҳбарияти бошгоҳ мавриди таҳлил қарор диҳанд. аксарияти роҳбарони дафтари идоракунандаи бошгоҳ баронанд ки ҳарчи зудтар ҳамкориро бо дифоъкор қатъ намоянд. ин ба иллати осеби дурудароз доштани футболбоз аст ки чанд вақт шуд дар тамринҳо нест ва инро парижиҳо як мавзӯи нигаронкунанда медонанд. 2 ҳафта пеш сару садоҳо баланд шуд ки Серхио Рамос ҳамакнун омода аст ки ба майдон биёяд, вале бо гузораи 2 ҳафта ҳеҷ аз омадани ӯ дараке нашуд. баъдан хабарҳо нашр шуданд ки табибони бошгоҳи парижӣ ба ӯ маслиҳати андаки дигар дур будан аз футболро доданд то ба таври 100% саломатии футболбоз барқарор гардад. директори варзишии дастаи ПСЖ Леонардо муносибати на он қадар хуби бошгоҳро нисбати Рамос ба қавле ба гардан намегирад ва ӯ дар ин мавзӯъ фазои хабарии Испанияро муқассир медонад. хулас мишмишҳо аст ки ПСЖ ҳамкориро бо Рамос қатъ мекунанд ва ин ба андешаи ман гуноҳи дастаи парижӣ нест. медонед барои чӣ? дар мо чорводорон кӯшиш мекунанд то ҳар чӣ зудтар аз гови бешир халос шаванд. ва ҳамин тамом. то дидор, хайр.